ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. влоги имрӯзаморо аз омода кардани субҳона сар мекунем. имрӯз барои фарзандо ширбиринҷ омода кардам. дар давоми влог чӣ гуна Ҳасан Ҳусейна ба лагери спортивӣ бурдем, дар бораи навигариҳои кушодашавии атомӣ дар Тоҷикистон. хулоса дар влоги имрӯза ҳамаи навигариҳо, ҳамаи пухтупазҳо кати шинос мешавед. лайк ва дастгирия фаромӯш накунед. Ассалому алейкум, дӯстони азиз, ба шумо ҳастам Ҳусят, шаронский мастери ширкати атомӣ. Дӯстони азиз, имрӯз бохӯрии лидерҳои ширкати атомӣ бо империал мастера ва аллакай рӯзи шанбе шумо метавонед дар академия успеха иштирок кунед. گرفتن محصولات‌های شرکت اتمی خیلی دشوار است. لیکن من در حیرتم که شما هم محصولات‌ها رو گرفتید استفاده می‌کنید هم کار می‌کنید. 여기 이제 지사장님이 카자흐스탄의 법인을 만들려고 배송할 수 있는 시스템, 그다음에 여러분이 앞으로 받을 수당 이런 것들을 받아서 사업을 좀 편하게 할 수 있게 해주시려고 지금 준비를 많이 하고 있습니다. گنرال دیرکتور لیستی برای شده شدن یعنی لاجستیک برای بازم کارهای شما آسان‌تر شدن بسیار هم کوشش کرده استادن تا که لاجستیک را کشایند و مسائل رو شما با زودی و خوبی دسترس کنید همچنین کار کرده درآمد گیرید. 우즈베키스탄, 키르기스탄, 러시아 직원들이 나와서 여러분들 일을 편하게 볼 수 있게 지금 다들 나와 있거든요. 기사 직원들이. در اینجا مهمان‌ها از ازبکستان، کرگیزستان و اومدن تا اینکه همین سمینار را باز هم برای شما خدمت 박수 한번 주세요. Здрасте. Пока, Настя. Красивая какая природа, да? Здесь вообще чистый воздух. Инҷо бошад Ҳасан Ҳусейна спортивни сбори бурда истодаем ё ки спортивни лагер мегӯянд. ин лагер дар ҳавои тоза ҷойгир шудагӣ дар байни кӯҳҳову ҷангал. 5 вақт хӯрок истеъмол мекунанд, яъне питиразовое питание, ғизоҳое ки бо минералҳо ва витаминҳо бой, ҳам витамин медиҳанд дар ҳамин лагер, ҳама тарафа кӯдака аспаи саломатиш мешаванд. ҳам машқ мекунанд ва ҳам хӯрокҳои ғизоҳои бо лаззат истеъмол мекунанд. ҳар рӯз ана ҳамин гуна фотоотчёт ва видеоотчёт равон мекунанд. беҳад писандам омад лагерашон. якумин маротиба Ҳасан Ҳусейн ҳамин хел лагери спортивӣ рафтанд. ин лагер бепул аз тарафи ҳамин спортшкола. ана тамошобино то қадри имкон барои шумо навор кардам. аз ҳамаи област спортсменҳо ҷамъ шудагӣ. танҳо спортсменое ки дзюдо ва самбокатӣ машғул ҳастанд, ана ҳаминҳо дар ҳамин лагер ҳастанд. мошин беҳад бисёр буд, бо аз инам зиёд мошинҳо аллакай кӯдакошона супорида рафтанд. ана ҳамин хел бароятон навор кардам. номи лагер лесная сказка. Cảm
дар ана ҳамин домику зиндагӣ мекунанд фарзандо бачаҳои лагер омадагӣ. албатта ки шароиташон хел шароити городской нест. душ, ҳоҷатхона ҳамаш берун ба дачный душ. инҷа асос ҳамин спортивный лагер. дар ҳавои тоза машқ мекунанд, медаванд. рустамкати овардем, мондем, пастелошона заправит кардем. инҷо бошад ҳамроҳи соҷида барои фарзандо шаурма омода мекунем ва барои шумо низ навор кардем. марҳамат, тамошо кунед. Sure. Курицу разделками кунем, аминка на... Я должен курицу разделать, а ты подготовишь? И только там, где в стенах таится змея.
ана инҷо якум партияи шаурма омода шуд. 20 дона шаурма тайёр кард Соҷида. Дар хона боз ҷияном меҳмони омадагӣ буданд. Не уходи. Конечно. Еще хочешь? С одной стороны.